итиҳоди Аврупо мегӯяд, агар Тоҷикистон ба барномаи GSP яъне низоми умумии имтиёзҳо ворид шуда шартҳои онро бипазирад, танҳо аз ҳисоби имтиёзи гумрукӣ 1,8 миллион евро фоида мебинад. GSP плюс барномаи Иттиҳоди Аврупо оид ба ҳавасмандгардонии махсус баҳри рушди устувор аст. ҳамкорам Сарвинози Рӯҳулло, ки бевосита ҳафтаи гузашта дар нишасти созмони Иттиҳоди Аврупо дар Брюссел ширкат дошт, ин мавзӯъро хеле хуб медонад. ҳоло ӯ дар студия бо мост. Савино, салом ва хуш омадӣ ба Прага. Хуб, нахуст бигӯ, ки оё Тоҷикистон барои шомил шудан ба барномаи GSP плюс моил аст ё не? Салом Шаҳло, бале, ҳукумати Тоҷикистон дар оғози соли 2019 барои шомил шудан ба GPS барномаи имтиёзҳо дар воридоти мол ба Иттиҳоди Аврупо дархост дода буд. Дар посух Иттиҳоди Аврупо коршиносони худро ба Тоҷикистон фиристод ва коршиносон бо масъулини идораҳои марбутаи Тоҷикистон шеваҳои омода кардани кишвар барои шомил шудан ба ин барномаро баррасӣ карданд. Аммо барои шомил шудан ба барномаи GPS плюс ва бархурдор гаштан аз имтиёзҳои он, Тоҷикистон бояд 27 эъломияи байналмилалиро тасвиб карда, муқаррароти онро бояд риоя кунад. Хуб, бо яъне шартҳое ки Иттиҳоди Аврупо аз Тоҷикистон мехоҳад кадом аст, Сарвиноз? ин шартҳо аз ҷумла конвенсия манъи истифодаи шиканҷа ва наслкушӣ, ҳифзи ҳуқуқи кӯдак, ҳимояи озодии баён ва гирдиҳамоӣ, ҳуқуқ ба мурофиаҳои додгоҳи одилона, мустақилияти додгоҳӣ ва дигар бахшҳо дар назар мегирад. Аммо Сарвиноз, оё маълум аст, ки то имрӯз ҳаҷми содироти моли Тоҷикистон ба Иттиҳоди Аврупо чӣ қадар аст ва асосан аз кадом молҳо иборат будааст? Тоҷикистон дар соли 2018 ба бозорҳои Иттиҳоди Аврупо ба қадри каме беш аз 15 миллиони евро мол ворид кардааст. Аз ҷумла либос, пахта, маводи насоҷӣ ва инчунин ба маблағи 55 000 евро писта. Хуб, ташаккури зиёд. Сарвинози Рӯҳулло буд, ки чанд рӯзи пеш аз Брюссел ба Прага омад ва ҳоло меҳмони мо дар ин ҷой аст. Бор дигар хуш омадӣ.